салому дуруд дӯстон. ҳодисаҳои хандаовар ҳатто бо футболбозони профессионал рух медиҳад. назорат кардани чунин лаҳзаҳо хеле ҷолиб аст. Бинобар ин барои каме бошадам хушҳол кардани шумо мо дар барномаи имрӯза оиди ҳодисаҳои хандаовар бо иштироки футболбозон нақл мекунем. агар барои тамошо омода бошед, лайкҳои қиматбои худро гузоред. мо бошем, оғоз мекунем. соли 2017 дар бозии Манчестер Сити ва Лестер қоидавайронкунии аҷибе рух дод. Дар дақиқаи 77 рӯбоҳо пеналти кор кардан ва онро Риёд Маҳрез хост иҷро кунад. ҳангоми задани пеналти пои ӯ лағжед ва ҳамин тавр тӯб ба ҳарду пои ӯ расид. ба он нигоҳ накарда ки тӯб вориди дарвоза шуд, вале довар ҳамоно голро бекор кард ва ба фоидаи Манчестер Сити зарбаи озод таъин намуд, зеро тибқи қоидаҳо дар пеналти набояд дур расиш бошад. дар натиҷа Лестер бо фарқияти 1 гол аз дастаи Гвардиола шикаст хӯрд. дар мавсими гузашта бахти Тимо Вернер умуман намехандид, чунон ба назар мерасид ки касе ӯро чашм кардааст. қариб дар ҳама бозиҳо ӯ лаҳзаҳои 100% голзаниро истифода кардан наметавонист, вале ҳодисаи хотирмонтарин бо иштироки ӯ дар бози зидди Манчестер Сити рух дод. Вернер барои иҷрои зарбаи кунҷӣ омад, вале ба ҷои тӯбро задан ба сутуни байрақча зад ва ҷароҳат бардошт. дар натиҷа ба ҷои ӯ Мейсон Маунт зарбаи кунҷиро иҷро кард. дар бозии марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳо байни дастаҳои Аякс ва Барусия Душан Тадиш бо баҳои хело гарон голи ғалабаоварро ба ҳадаф расонд. ин ҳодиса дар дақиқаи 72 рух дод. баъди тӯбро ба дарвоза равон кардан, Тадиш натавонист худро нигоҳ дорад ва бо байни пойҳояш ба сутуни дарвоза бархӯрд. ҳангоми ҷаштгирии гол ҳамаи дардро аз симои Тадиш фаҳмидан мумкин буд. ҳатто тамошо кардани ин лаҳза дардовар аст. дӯстон, футболи дастаҳоӣ дар танаффус аст, вале мунтахабҳо намегузоранд ки мо пазмони футбол шавем. мунтахаби Бразилия дар доираи даври интихобии ҷоми ҷаҳон ба Эквадор меҳмон мешавад. ана дар бозии хеле муҳим барои Чили, Санчес ва Видаль кӯшиш мекунанд Аргентинаро шикаст диҳанд. оё Аргентина метавонад бе Месси бозии арзанда нишон диҳад? тамошои ин ва дигар рақобатҳоро ҳамроҳ бо 1x метавонад ҷолибтар кунед. регистратсия осон, пур кардани маблағ аз соми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. вале муҳимтар аз ҳама, бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfoot. маълумотҳои зарура дар комментария. дар бозии дивизиони дуюми Бундеслига байни дастаҳои Холштайн ва Бохум яке аз лаҳзаҳои нодиртарин ва аҷибтарин рух дод. вақте тӯб аз майдон берун мешуд, футболбози эҳтиётии Холштайн, ки дар он тарафи хат тамрин мекард, хост онро бо пояш нигоҳ дорад, вале Михаэл Эбервайн лаҳзае ба тӯб расид ки ҳоло он аз хати майдон берун нашуда буд. доварон такрори ҳолатро тамошо карданд ва ба қароре омаданд ки Эбервайн, 12-ум футболбози Холштайн, дар майдон ба ҳисоб меравад. пеналти дуруст иҷро гардид, вале ба ҳар ҳол соҳибони майдон дар он бозӣ ғалаба карданд. агар шикаст мехӯрданд, Эбервайнро ҷазои сахт интизор буд. Маркус Решфорд партовз кард ки он рост тарафи дарвоза мерафт. дарвозабони Бенфика, ки ба пеш баромада буд, дарҳол ба қафо баргашт, вале тӯбро қапиду бо он аз хати дарвоза гузашт. маълум аст ки ин гол мебошад, вале дарвозабон ба ҳар ҳол тарафи довар нигоҳ карда, умед ба он баст ки ӯ ҳеҷ чизро пай набурдааст. вале ин бефоида буд, зеро системаи автоматии муайянкунии голҳо аллакай ба довар ишора кард ки тӯб аз хат гузаштааст. ҳамин тавр ин дарвозабон ҷавонтарин муаллифи автогол дар таърихи лигаи чемпионҳо гардид. нимҳимоятгари белгиягӣ Аднан Янузай дар дақиқаи 51 дар бозии зидди Англия ҳисобро кушод. ин голи хело муҳимро Миши Бачуаӣ хост хело аҷиб ҷашн гирад. ӯ тӯбро ба даст гирифта бо тамоми қуввааш онро ба сутуни дарвоза зад, вале тӯб хост қасташро гирад ва баргашта ба сари Бачуаӣ зад. довар барои оғози бозӣ ҳуштак кашид ки пас аз он бояд ҳамаи футболбозон барои дастгирии сиёҳпӯстон сари зону менишастанд, вале Кристиан Бентеке ин чизро фаромӯш кард ва ҳамон замоне ки ҳуштак садо дод, дарҳол ба ҳамла давид. Сон Хелмин ҳам дарҳол ба бозӣ пайваст шуд, вале онҳо ҳамдастаҳои худро диданду дарҳол ба ҷойҳои худ баргаштанд. ҳатто дар Эл Классико ҳодисаҳои хандаовар рух медиҳад. Модрич бо тӯб буду ба канори майдон нигоҳ кард ва он ҷо ҳамдастаи худро дид. Модрич ба ӯ партовз кард, вале баъдан фаҳмид ки Родриго ивазшавиро интизор аст ва ҳоло ба майдон набаромадааст. дар даври охирони марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳони соли 2018 мунтахаби Колумбия бо Сенегал вохӯрд. дар дақиқаи 73 колумбиё зарбаи кунҷӣ кор карданд. акнун ба нимҳимоятгари мунтахаби Сенегал Идрис Гуэе нигоҳ кунед. ба фикрам ӯ фаромӯш кард ки ин ҷо ҷоми ҷаҳон аст ва мисле ки дар куҷа бо дӯстонаш футбол бозӣ карда истода бошад, оромона назди
сутуни дарвоза меистод. Колумбия зарбаи кунҷӣ иҷро карданд ки баъдан Йери Мина оромона ба тарафи Гуя тӯбро равон кард. Гуя оромона тамошо мекард ки чӣ тавр тӯб дохили дарвоза мешавад. Ҳамин тавр мунтахаби ӯ ба ҷоми ҷаҳон хайрхуш карду Колумбия ба плей-офф роҳ ёфт. Дар бозии чемпионати Чехия яке аз автоголҳои хандаовартарин дар таърих рух дод. Дар бозии Спарта ва Славия назди дарвозаи соҳибони майдон лаҳзаи хатарнок рух дод ва футболбози Славия таваккал карда тӯбро ба тарафи рақибаш зад, вале рақиб бо як ҷои хело нармаш тӯбро ба дарвозаи худ равон кард. Ёфти вақти ҳамин хел истоданатро. Бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ровии барномаҳо. Умедворам ки ба ҳар ҳол тавонистам як лаҳзае талби шуморо хуш карда бошам. Хайр, то барномаҳои дигар. Муваффақу пирӯз бошед.